Акай Сади, салом алейкум. Як савол ака. Чӣ савобо? Ин магазин банглиси чӣ мешавад ака? Кадомаш? Магазини хӯрка мешавад, магазини либоса мешавад, магазини бузича мешавад. Бо фарқ доранд ака. Оҳо. Ака не ҳамаш ака. Ҳи нафси хитам калом да шогирд. Агар дафтарта бигӣ, тоҷикиёша бинавис, баъд ма тарҷумашон мекунам. Кам нест ака, оз менам инӯ да мегирам менависмашон, бо вуз мекунам. Ин ака нависондам. Майли хайр рафтем. Ку якумш чие? Бозор чӣ мешавад ака? Якумш бозор. Калимаи бозор ду намуд мешавад. Якум бозор ин бозоре ҳаст ки бозори кушода ҳаст. Инро маркет мегем. Бозоре ки худмон дорем. Ва ҳаст стор. Ин ҳам бозор мешавад, аммо варианти бигем аврупоӣ ҳаст. Ҳаст Play Market ё ин ки App Store аз iPhone. Яъне ҳам маркет гуфта метавонем ва ҳам стор гуфта метавонем. Нонбой чӣ мешавад ака? Ҷое ки нонфурӯшҳо ҳастанд ку нонбой. Нонбоя ҷура bakery меган. Bakery яъне дилхоҳ ҷое ки чизои нонӣ мепазанд ба монанди нон, булушка, кулча ё ки ягон печенеке ки мисол дигар мепазанд. Тестайёр чи ака? Ҷое ки худдогфурӯшо худдог мефурӯшанд ку? Burger shop мегем ё ин ки fast food. Burger shop аз ҳисоби ки мисол бургер фақат мефурӯшанд ва вақте ки бургер фурӯхтанд дига чизам ҳаст, сендвич ҳам ҳаст, хот-дог ҳам ҳаст, дигар чизам ҳаст. Ё ин ки fast food меган. Fast food ҳамин хот-догое ки мисол мо дорем. ҳам хот-дог аст, ҳам самоса аст, ҳам пирожки аст, дигар чизои хӯрокое ки тез тайёр мешаванд. Тезтайёр fast food. Магазини қанду қанфит харид барои ид харид мекунӣ ку? Амро чӣ меган ака? Candy shop ё ин ки sweet shop. Дилхоҳ ҷое ки ҳам қанду қанфит, ҳам печен, ҳам барои чизои идӣ гуфтагӣ мефурӯшанд. Онамро меган candy shop. Аҳа, ин хел боша баъд гӯштфурӯшо meat shop мешавад? Не, butcher. Яъне магазини гӯштфурӯшро meat shop nebo butcher мегем. Ба фикрам супермаркет мешавад ка не? бале, супермаркет ҳаст, мағозае ки ҷа ҳама чизо дар силажо мондаги ҳастанд ва харидор худаш мерова интихоб мекунад ва дар назди касса баъд пулаша метавад. Мевафурӯшо чӣ мешавад ка? Ҷои зелен мефурӯшанд, меваги мефурӯшанд, тарбуз, харбуз. Green grocer меган. Яъне мағозаи сабз. Green grocery. Амин магазини хӯрокаш чӣ худаш чӣ мешавад? Grocery мағозаи хӯрока ҳаст. Танҳо ва танҳо хӯрока дорад. Ай ҷое ки фақат моҳӣ мефурӯшанд ку? Ҷои моҳифурӯшо, тоқа моҳӣ мефурӯшанд. Ин чӣ мегӯяд? Ягон ном дора англиси қати? Fishmonger ин мағозаҳое ки танҳо ва танҳо моҳӣ мефурӯшанд. Раҳмат ака, магазинои хӯрокаш тамом ака. Ами тиллафурӯшо чӣ мешавад? Ҷои тиллафурӯшо ҷавоҳирот мефурӯшанд. Ин jewelry shop мешавад. Чӣ кор мекунед jewelry? Барои пул гум нашидан ака тилла мехарем. Барои мардум ҳамин хел мекунанд ки тилла мехаранд ки пул гум нашавад, пуле ки дорем захира. Шогирд, ҳозир Имон International аксияи нав баровардагӣ ҳаст, маҳсулоти амонатии кафолат. Яксола амонат мемонӣ, 16% фоида ба даст меорӣ. Яъне пулта мемонӣ ва хубии ана ҳамин кафолат дар ҳамае ки 2 моҳ пас ту метавонӣ пулта пол мегирӣ ва фоизош гум намешавад. Ва мегӯем фоидаош гум намешавад. 100% ту чанд қадар фоидае ки ба даст омад ҳамаямора гирифта метавонӣ. Яъне тамоман ҳам пул гум намешавад, ҳам бо фоида мегирӣ ба эвази. Аз тиллуда хуб даст ку ака? Линки ана ҳамин маҳсулоти амонатии кафолата аз Имон International ман дар шарҳи анами видео мемонам. ҳам худат ва ҳам шахсое ки мехоҳанд ки пулшон гум нашавад бигзор дар оянд истифода баранд. Окей? Сартарошхона ака. Чӣ мешавад сартарошхона? Парикмахерский. Сартарошхона ҷура barber shop меган сартарошхонаро. Мағозаи китоб. Book shop. Мағозаи компютер. Computer shop. Мағозаи либоса ака. Clothes shop мешавад. Магазини либос, мағозае ки либос мехарем, пӯшака мехарем, clothes shop мегем. Дискфурӯшо чӣ? Дискфурӯшо ба DVD shop мешавад? Не, DVD rental shop мешавад. Мағозае ки шумо диск мегирин, ягон DVD мегирин, ягон чӣ мегирин, ёре DVD rental shop меган. аз ҳисобе ки дар вақти пеш DVD-ҳоро намехариданд, онҳоро гӯем аренда мегирифтанд, прокат мегирифтанд. Rent аз ҳисоби ки худаш кироя ҳаст, анами DVD rental shop аз ҳамонҷо гирифта шуда. Агар ман дар кор шавам ака ягон тӯҳфа бигирам, ягон падарка бигирам, баъд магазини тӯҳфаро чӣ мегӯянд? Gift shop. Мағозаи бузича чӣ?
магазини бозича боз ранги ана ҳамон гифт шоп. Toy shop. Бозича худаш toy shop магазин. Toy shop. асбобфурӯшо чӣ яка? Асбобфурӯшо ҷӯи ки ягон асбоб мехарем со ягон чӣ барои хона. Ана ки гӯш куҷро. Мағозаи гӯем асбобҳо, яъне ки мо запчаст бозор мегӯем, мағозаи запчаст мегӯем. Фарқ на дилхоҳ мағозаи асбоба. Hardware мегӯям. Hardware. Деҳқонбозор. Farmer market. Farmer market меша, яъне деҳқонбозор. Farmer market. Интернет магазине чӣ мегӯям? Ака барои ӯзи интернет магазин бисёр шидагиҳои ҳама интернет ягон чӣ харид мекунанд. Интернет магазин чие яка? E-shop. E-shop интернет магазине ки онлайн кор мекунад. Ҳама чизаш онлайн ҳаст. Яъне шумо онлайн гӯем ба воситаи Facebook, ба воситаи Instagram ё ки ба воситаи сомонаи хичон фармоиш метинед ягон чӣ ва меёранд шумо да, намеёранд мегӯян E-shop яъне интернет shop. Дорухона чӣ мешавад ака? Дорухона. Дорухонаро chemist мегӯянд. Chemist ё ки chemist shop ва боз дар варианти амрикоӣ ҳаст drug store. Drug store яъне drug ин дору мешавад ва store магазин ё ки бозоре ки дар аввал гуфтем. Drug store ё ки chemist. Ин магазини ки ягон инструменти музикалӣ механи, мусиқи ягон думрай, таблакай, гитарай, микрофонай, ие чӣ мегӯянд? Мағозае ки чизои мусиқӣ мефурӯшанд, асбобҳои мусиқӣ, монанди микрофон, динамик, дигар ёро music shop мегӯянд. Оддӣ music shop. Магазини ҳайвонота чӣ мегӯянд ака? Ҷое ки парранда, сагча, пишикча, дилхоҳ чизе ки ҳайвони хонагӣ мефурӯшанд, ора pet shop мегӯянд. Pet ин худаш ҳайвони хонагӣ ҳаст ва shop мағоза, яъне pet shop. Охирон савол ака, магазине ки чизои қимат мефурӯшад. Соат, ҷавоҳирот, ягон курта, ягон чизои қимат ки мисол мефурӯшанд. Амора чӣ мегӯянд? Boutique. Boutique дилхоҳ мегӯям магазини хурде ки чизҳои махсус мефурӯшад ва одатан ҳамон чизҳо қиматанд. Гап нест ака, 1 миллион раҳмат. Бовар куд як ала калима ёд гирифтем имрӯз. Саломат бошӣ шогирд, гап нест. Якин ду фидгари хел саволаи обтоби натия ҷурад. Ва ҳамчун вазифаи хонагӣ. Ана ин видеои моро дар инҷа тамошо мекунед. Ва агар фората ки англисиро тезтар ёд гирем, ҳатман ба канали мо дар инҷа обуна шавед. То дарси дигар ҷурад. Бай. Чӣ дака, гап нест. Раҳмат.